ҳукумати Тоҷикистон қароре содир кард, ки мувофиқи он хонаводаҳои камбизоат дар 28 шаҳру ноҳияи кишвар ҳар 3 моҳ 116 сомонӣ ва соли 464 сомонӣ аз давлат кӯмаки иҷтимоии унвонӣ дарёфт хоҳанд кард. Дар ин бора қарори шумораи 271 ҳукумати Тоҷикистон зери имзои президент Эмомалии Раҳмон, ки ҳамзамон раиси ҳукумат аст, содир шудааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд. ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло, салом. Ва нахуст бигӯ, чаро ин барнома 28 ноҳияро фаро гирифтааст, на кулли ҷумҳуриро? Салом Шаҳло. Гап сари он аст, ки то кунун ҳам дар Тоҷикистон барномаи кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ амал мекардааст, аммо танҳо дар 40 шаҳру ноҳия. ҳоло бо ин қарори ҳукумат 28 шаҳру ноҳияи боқӣ низ ба ин барнома шомил шуданд ва акнун аз 1 июл хонаводаҳои нодори ин ноҳияҳо аз ин кӯмакҳо бархурдор мешаванд. хуб, як оилаи камбизоат барои гирифтани ин кӯмакҳо чӣ кор бояд кунад, Абдулло, ва аз рӯи кадом меъёр оила камбизоат эътироф мешавад? Шаҳло, ба гуфтаи масъулони давлат, барои дарёфт кардани ин кӯмакҳо хонаводаҳои камбизоат бояд ба шуъбаи ҳифзи иҷтимоии маҳалли зисташон бо ариза муроҷиат кунанд. Масъулон аз рӯи меъёрҳои таъиншуда месанҷанд, ки хонавода камбизоат ҳаст ва ё не. Тоҷикистон дар шинохти камбизоатон усули эътирофкардаи Бонки ҷаҳониро зимнан намепазирад. Бонки ҷаҳонӣ шахсеро, ки дар як рӯз камтар аз 20 сомонӣ ва ё $1.9 барои худ харҷ мекунад, сахт фақир мешуморад. Аммо Тоҷикистон ин меъёрро намепазирад ва камбизоатонро бинобар вазъи хонаву дар ва ҳайати оилаву мизони даромад шиносоӣ мекунад. Бинобар маълумоти охирин 85 000 хонавода дар Тоҷикистон камбизоат эътироф шуданд ва аз давлат кӯмаки иҷтимоӣ мегиранд. дар сурати камбизоат эътироф шудани хонавода бар замми кӯмаки иҷтимоӣ онҳо ҳақ пайдо мекунанд, ки дар шифохонаҳои давлатӣ ройгон табобат бигиранд. хуб, Абдулло, бубин, оилаи камбизоат дар 3 моҳ 116 сомонӣ мегирад, тавре гуфтем. То куҷо ин маблағ метавонад мушкили камбизоатонро осон кунад? Шаҳло, айни чунин саволро ман аз коршиносон пурсидам, ки ҳам мегӯянд кӯмакҳои иҷтимоии давлат ночиз ҳастанд. ба дарди онон намехӯрад. албатта ки ин ба хотири он ки ҳамон хоҷа боғдори аст, яъне ки шумо кӯмак кардем додани он ки мо дар мо ғами мардума мехӯрем, мо ғами мардуми камбизоат. қодиров мегӯяд, ба ҷои ин кӯмакҳо беҳтар мебуд ҳукумат ба соҳибкорони хурду миёна имтиёзҳои хубе диҳад, то ки онҳо тавонанд кори худро равнақ диҳанд. дар сурати ривоҷу равнақ ёфтани соҳибкори хурду миёна, ҷойҳои кории нав афзоиш ёфта, камбизоати худ коҳиш меёбад ва фақирони боқимондаро соҳибкорони хайрхоҳ дастгирӣ хоҳанд кард. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбати фарогир. Ман танҳо ҳаминро илова мекунам, ки бинобар омори расмӣ дар Тоҷикистон ҳоло андаке беш аз 27% аҳолӣ камбизоат ҳисоб шудааст.